зане ки ба худо бовар надошт. дар давлати амрико як марде буд ки мусалмон буд, аммо зани бедин дошт. рӯзе ба занаш гуфт: ҳамсари азизам, бисёр хуб мешавад ки агар дини исломро қабул кунӣ. занаш бошад дар ҷавоб гуфт: агар аз олимҳои ислом касе ёфт шавад ки ба суолҳои ман бо далел ҷавоб гардонад, пас ман дини исломро қабул мекунам. суолҳои он зан чунин буд: якум, худо дар куҷост? дуввум, худованд чанд қадар қад дорад? севум, оё худованд сухан мегӯяд? чаҳорум, оё худованд бӯй дорад? панҷум, оё худовандро бо даст қабида мешавад? ин суолҳои ҳамон зан буд. шавҳараш ба занаш гуфт: биё ба давлати Арабистон меравем ва онҷо шайхҳо ва олимони ислом зиёд ҳастанд. ин суолҳои туро ба онҳо медиҳем, агар ҷавоб дода тавонистанд, пас ту дини исломро қабул мекунӣ. зан бошад розӣ шуд. рӯзе ба назди як олими исломӣ сафар карданд ва зан суолҳое ки дар боло гуфтем ба он олим пешкаш кард, хост ҷавоби он суолҳояшро аз олим бигирад. пас олим ба ин зан чунин ҷавоб гуфт: эй хоҳари азизам, оё шавҳаратро дӯст медорӣ? зан гуфт: бале, дӯст медорам. пас олим гуфт: дӯстдорият дар куҷост? зан гуфт: дӯстдориро ба чашм дида намешавад. олим гуфт: ту дӯстдориятро ки ба чашм дида натавонӣ, пас он худое ки дӯстдориро офаридааст, чӣ гуна ӯро дида мешавад? зан ҳайрон шуд. боз олим гуфт: эй хоҳари азиз, шавҳаратро чанд метр дӯст медорӣ? зан гуфт: охир дӯстдориро бо метр чен карда намешавад. олим гуфт: агар дӯстдориро бо метр чен карда нашавад, пас худое ки дӯстдориро офаридааст, пас чӣ гуна ӯро бо метр чен кунем? зан қаноатбахш шуд. олим гуфт: эй хоҳар, он дӯстдорие ки шавҳаратро мекунӣ бӯй дорад? зан гуфт: дӯстдорӣ бӯй надорад. пас олим гуфт: ту бӯи дӯстдориятро барои ман исбот карда наметавонӣ, пас ман он худое ки дӯстдориро офаридааст, чӣ гуна исбот кунам? зан аз ҷавоби олим розӣ шуд. олим гуфт: он дӯстдорие ки шавҳаратро мекунӣ дар куҷост? ва ё бо даст қапидаш мешавад? зан гуфт: дӯстдорӣ дар ҳамаи ҷои ман ҳаст, аммо ӯро бо даст қабида намешавад. олим гуфт: хоҳари азизам, дӯстдорие ки дар тамоми ҷои ту бошад ва ӯро бо даст қабида нашавад, пас он худое ки дӯстдориро офаридааст дар тамоми ҷои вуҷуд дорад, аммо ӯро қабида намешавад. хулоса олими ислом ба ҳамаи суолҳои ин зани бедин бо тамоми исботҳои ақлӣ ҷавоб дод. дар ҳамин ҳолат зан дарҳол дини исломро қабул кард. субҳаналлоҳ. аз пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам пурсиданд: худо дар куҷост? пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: худо дар дили бандаи муъмин ҷой дорад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.